ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангуру ва Буғ. Имрӯз 11 апрели соли 2024 мо қарор дорем дар деҳаи Бағалаки шаҳри Ҳисор ва ҳозир мо пайванди ангурро иҷро мекунем. сиёҳ дар сабзро акаи Абдулла аз куҷои ким чӣ хел ангур пайдо кардааст, илтимос кардан ки биё пайванд кунам, ҳарчанд ки худашон аллакай мастери сахт оиди пайванди ангуруштагӣ ҳастанд. бо аку мана гуфтан, аку ноз кардан, ман хеста омадам ки пайванд кунам. ман ҳозир ман пайванд мекунам, ҳарчанде ки ин кабуд агар камтар голем ғавсар мешуд баднақстар буд, мо ҳозир пайванд мекунем ва пайванд мекунем, ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел пайванд иҷро мешавад. мана навдаи сабзро мо анин қадар мебурем. ва навдаи сиёҳро тез мекунем. кордашам тез. ака Абдулло кораш дигар да кораш ба худча. бинед чӣ хел тез кардем. дидед? искана бори тез кардем ва акнун камтар мо инро мебурем. ана тайёр кардем. дидед? ана кун мо ҳамин кундамонро бинед ки ин кунда хел тухмбори даврашакли вайнаю тухмбори даврашакл аст. ба ҳамун дарозии давра мебурем ва мо дар кор ки калонтар биёяд аз мо байнаш чок мекунем камтар. ва баъд ҳамин чашмаки қаламчаи дорем дар даст, инро ҷой мекунем. ана ин тараф камтар зиёд омад. зиёдро мегирем, хай як тарафаш часпад мечаспад. ва баъд бинед анам тараф пӯст ба пӯст чӣ хел хушрӯ омада. агар ҳарду тараф ин майдатар мешуд, пӯст ба пӯст суғурӣ меомад, беҳтар мешуд. ҳеҷ гап не. худо хоҳад дасти акаи Абдулло гул аст, дилаш соф аст, ин мегирад. анахи баъд мепечонем. ин стреч пленка аст. ака Абдулло аз бозор харид 45 сантиметров бурид. ҳамихел ака токра додем. ин баъд нағзашро ёфтед шумо, сахташро ёфтед. ин чанд миллиметр бошад намедонам, зурашро ёфтед шумо. анам диёрёни азиз, ин ҳаст пайванди сиёҳ дар сабз. сиёҳро акаи Абдулло дар дарони яхдон пинҳон карда буданд. ҳамихел то имрӯза нигоҳ доштагем. то имрӯза нигоҳ доштед. ана мо сару калашро ҳамашро печондем, лекин чашмакро кушода мондем то ки чашмаки мо кушода шавад. худо хоҳад баъд аз 15-20 рӯз чашмаки мо кушода мешавад. бо як 3-4 мартиба кашида бо печонам. ана кун мо дар ин ҷо гиреҳ мекунем. чанд қапас ин килонка мегирем? ин килонка худо хоҳад як 3-4 моҳ пас бад мегирем. ширеш гирифт, часпид, мо донем ки дигар намешиканад, шамоло намешиканад, мегирем. ана ҳамдиёрони азиз, тиядаку ин дафъа ҳамдиёрони азиз, бинед ки мо чӣ хел кардем. мана ин чашмаки мо, ин пайванди мо, ин сиёҳ, ин сабз, ин шуд пайванди сиёҳ дар сабз. ҳай боз дар ин ҷош якдига мекунем. баъд дигар ҳамашро кани доред оваяша. мо боз як ду пайванди дига дар ҳамҷо якдига ду дига пайванд мекунем. баъд навор мекунем дар охир. боз дар паноҳи худо бошад, худо нигаҳбони шумо бошад. анам хел сиёҳ дар сабз пайванд кардан мумкин аст. ҳангоме ки диаметри ва қутри қаламчаи сиёҳи шумо ба қутри навдаи ангури сабзи шумо дуруст меояд ғафсияш.
در پناه خدا باشید.